анам хел новинкои фасони туркӣ омадай простинбори нигоҳ кунед чӣ хушрӯчаян иҷа ҳам барои кӯдако ҳастай ҳам барои калону узорошона бинен ҳар хелаи гулошон беҳтарин вариантай ино медонен беҳад хушрӯ барошон чандай 240 барошон духтаро шушта истифода мебарен ҳичи намешава 50 сомон буд акция шидагиай 35 сомон шидагиай метраш марҳамат мағозаи тоҷинисода боз ҳам акция барои шумо пешниҳод шид ана ака нигоҳ кунед духтаро гила бинен чиха бисёрай ҳамаи ҳамино метраш барои шумо 35 сомон шидагиай оригинал шушта истифода мебарен ҳичи намешава бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен якум ряди широки плакачон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен ина марҳамат ҳаштум магазин мешава биёен аз наздик бо бинен иҷа буракҳои хушрӯ бисёр доранд ина духтаро инами плакачонай биёен духтаро нигоҳ куненда простинбори чихе зиёда иҷада ҳамаи чи ҳастай доставка доранд омада наметонен нависеншона дарава как хучон шумо дар доставка мекунанд ира бинен детски анамхе простинвориҳои фасони бори гуанҷӣ омадагиай акция шидай бори новинка аллакай акция шид барои шумо барошон 160 барошон 160 нархаш боша пахтаги тоза духтаро дидена на рангаш мерава на катушки метия беҳад хушрӯ гарантияшкати 160 барош нархаш 40-45 сомон буд акция шидагиай дар мағозаи тоҷинисо 30 сомон шид ина марҳамат касседа дар корай 30 сомони духтараков марҳамат барои фарзандотон интихоб кунен аз 10 метр боло доставка мешава касе омада наметона касе доставка намехоҳ омаданиян биёен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап широки ряд 8 магазина мағозаи тоҷинисо тамошобино марҳамат плакачон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен иҷада курпачавбориҳои фасон доранд простинбориҳои хушрӯ хулос ҳамаи чи доранд бо нархи дастрас қайё хушрӯай духтарако нигоҳ кунед барои арӯсако беҳтарин вариант ира ҳам барои пояндоз мегиранд пояндозбор мегиранд ҳам курпавор мегиранд беҳадам хушрӯай як бурака гилоша бинен материалшам фасони бад марҳамат ина касседа дар корай 60-65 сомон буд ҳозир акция шидагиай дар мағозаи тоҷинисо 40 сомон метраш 40 сомон шидагиай бараш чанд боша 160 барош мана марҳамат касседа дар корай ина 3 метраш як купаи калони хушрӯ мешава касседа дар корай мағозаи тоҷинисо биёен духтаро омада натонен нависен доставкатон мекунанд ира бинен иҷада бахмалои тоза доранд ина бахмалои тазаи ӯзбекистон дидена 65-70 сомона барои шумо 60 сомон иҷада бо кундалои хушрӯ доранд хулас тамоми намуди курпаворира аз мағозаи тоҷинисо ҳозир акция рафтестай бо нархи дастрас биёен харидорӣ кунен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен ку дасти чап мегарден ина марҳамат плакачон ҳастай мағозаи тоҷинисо мағозаи рақами 8 иҷада ҳамаи чи доранд доставка доранд ина сатину читу чизе ки дар корайтона простинвориҳои фасону хулас ҳамаи ҳамина барои шумо дар ин нуқтаи савдо пешниҳод мекунанд простинвориҳои фасони люкс омадагиай духтарако нигоҳ кунед инамино 70 сомон 65-60 сомон кам нестай лекин дар мағозаи тоҷинисо акция рафтестай чанд сум кардагиан 40 сомон ина марҳамат касседа дар корай 40 сомонӣ биёен аз мағозаи тоҷинисо харидорӣ кунен духтаро нигоҳ кунен пастели билёи тайёр мекунен икати беҳад хушрӯ 1 метраш медонен 240 катушки наметия пахтаи тозаяй рангаш намерава сифаташ гарантияш катяй ина марҳамат касседа дар корай дидена 8 метраш як комплекти додамаи калони хушрӯ мешава касседа дар корай тамошобинони азиз ҳатман мағозаи тоҷинисо биёен ина меояна ира бинен бори нав чихе бисёр омадагиай ҳозир ина мекушоянд биненда боварӣ дорум ақлтон мешава духтарако ҳичи намешава сифати беҳтарин дора бозори корвон ина бинен хушрӯкиша бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап широки ряд 8 магазин мана гилора диден чихе гилои фасонай ҳамаи ҳамин новинкай ҳамаи ҳамин нигоҳ кунен охе ягон ҷода нестай и қадар выбори калон лекин мағозаи тоҷинисода барои шумо анам хел интихоби зиёд омадагиай ҳамаи ҳамин 40 сомоне духтаро успед кунен ина
рангш мерава на катишки мезана якташа мегирен чанд сол басай бовар кунен хушрӯи бада ина арӯсако мегиранд ина арӯсако барои шумоям вариантҳои беҳтаринай биёен чӣ гуле маъқулайтона бо нархи дастрас харидорӣ кунен мана нигоҳ кунен охи чӣ фасонай аҷоиб хушрӯ материалштаку гап нест беҳтарин ира бинен гилора дидена ишаишда хушрӯ баъд медонен рангоша яку чӣ хеле дидестен наворда алам хе аз наздик сочни ярки фасонай ина марамад кадомеша гирен пушаймон намешен боварӣ дорум ки маъқултон мешавад духтаро нигоҳ кунен успет кунен ҳозир борбори навинка омадагиай ҳамаи гилои дилхоҳтона меёбен ина евростилшам ҳастай дидена ира бинен ина диден полосатшам аста мана марама духтарако диден чӣ хушрӯчай ё на рангш мера на катишки мезана 100% пахтаи тоза 35 расветкаи фасони сатин акция шидагиай хабар дорен духтаро нигоҳ кунен ино ҳамаш сатинои оригинали 60 сомона буданд ҳозир акция рафтеста чанд сум карден 40 сомон кардагианд як боракак бинен нархи обтоби марамат занҳои азиз духтаракои хушрӯ интихоб кунен сатинои фасони оригинал акция шидагиай успет кунен харидорӣ кунен доставка аз 10 метр болояй мана марамат леки биёен ҳамиҷа 1 метрам боша метиантона хулоса бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даян ира бинен охи гулош зиндай сеюм дарвоза даян духтарако тарафи пажарка ряди нолевой широки ряд мешавад духтарако мағозаи рақами 8 мағозаи тоҷинисо барои якандоз барои курпа ин на катишки безана на рангш мерава хулас ҳама тарафай беҳадам хушрӯвай оригинал мана штрих-кодош кати дидена сатинои фасон леки сатинои арзон биген ку иҷада дорана чанд сума дорен бо 28 сумашам ҳастай леки шумо ина мира бигирен ку бас сайтона чанд сол мебара бовар кунен оригиналай ҳами хе хушрӯвай ки ира бинен барошон чандай ёра барошон 2 метрай мана марҳамат ина рулоношона диден духтаро ина инҷа бинен чихе интихоб зиёдай 35 метр 35 намуд гуфтена ина 35 намуд гилои фасон дора дидена ягон ҷода амхе интихоби зиёд набудай лекин мағозаи тоҷинисода ҳаст биёен пайдо карда метавонен омадана метонен нависеншона доставкатон кунанд барашкои королевский сорти якм омадагиай дар мағозаи тоҷинисо нигоҳ куненда вишивкоша хича блески материала бинен худаш маълумай чӣ хелеай ҳозир ма шумода ҳамаи цветоша нишон метим акция рафтестай нигоҳ кунен 4 курпачаи 3 метраи пурра духтагӣ тайёр бепахта вайш астарш мрамри оригинала мағзиёш оригинал болиштошон кати нархш 1800 сомон як комплекти фасони хушрӯ 1800 сомон 1700 сомон 1800 сомон мана марамат каседа дар корай ира бинен духтарако чӣ хе гилои хушрӯ дора каседа дар корай нами як комплекти фасона 1800 сомонда тайёр карда шумода доставка мекунанд ё ки биёен духти профессионали духтаро мағозаи тоҷинисода ҳамаи ами духтошон курпачаҳошон баъд материалошон аҳамиятенда ҳамаш борои оригиналай марамат 1800 сомда як комплекти фасон мегирен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мегарден широки ряд 8 магазин мана мағозаи тоҷинисо плакатчон ҳаст ба осонӣ пайдошон мекунен мана марҳамат биёен курпачавории фасон ки мекофта бошен духтаро арӯсако холоҳои тӯйдор пас мағозаи тоҷинисо биёен бовар кунен ҳам духтои оригинал доранд ҳам материалошон ҳамаш якм сорти фасонай акция рафтестай нигоҳ кунен инами зарвишивкои фасони королевский медонен чанд сум шидагиай як комплекти хушрӯи 3 метраш духтагӣ тайёраш 1700 сомона ина гилоша биненда чихе хушрӯвай ҳамаш новинка расветкошон ҳамаш расветкои хушрӯ ина ҳозир аз наздик ма шумода нишон метим биненда инамино ҳамаш вишивка духтаро марҳамат бозори корвон даян биёен тарафи пажарка сеюм дарвоза
сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мегарден широки рядаян 8 магазин плакачон аст мағозаи тоҷи Ницо. Марама духтарои ҷарама бисёр навор гирифтагӣ медонен ки чӣ қабурҳои хушрӯ доранд, аксияҳои зур доранд. Баъд медонен як комплекти 1700 сомона ки озима гуфтестам ку аз амин 1700 сомона ино духташон профессионалниай мағзиву астару ҳамаша оригиналай. Мана марамат 3 метри пурраяй. Метавонен дархост кунен доставкатон кунанд. Анамхе простинвориҳои оригинали фасон омадагиай як буракак то охира тамошо кунен духтаро. Акция рафтестай нигоҳ кунен. Ино ҳеч намешана беҳад. И барои матрас ҳам хушрӯвай. Ира барои пастелни биллиёям хушрӯвай барошон 2 метрай рангош намерава катушки намезана на. Нархаш чӣ хелай? Ина 60 сомон буд 1 метрш ҳозир 50 сомон шудаги хушругиша бинен духтаро ҳамаш евростилай. Ина марҳамат материал да гап нест материалш ғафси хушрӯай духтаро. Бо биёен аз наздик як буракак биненда рангоша диден чӣ хушрӯчанд 50 сомон 1 метрш 50 сомон беҳад гулои фасон бисёр дора. Биёен мағозаи Тоҷи Нисо да тамоми намуча меёбен. Бозори Корвон дайнани гилдуракшам буда диден. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза. Сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап широки ряд 8 магазин. Плакачон астай ба осонӣ меёбен шуна. Духтаро агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд. Аз 10 метр зиёда яам доставкаш. Аз 10 метр боло доставка мекунанд. Хулоса духтарако матрас ворӣ мегирен, простин ворӣ ё ин ки курпачаҳои фасону астару чизе ки дар кортон боша ине мағозаи Тоҷи Нисо биёен ко акция рафтестай бор интихобуш зиёдай нархам нархи хубай. Инам хеле комплектҳои фасони хушрӯ духтаро духта биненам қа духти хушрӯ доранд. Пахтош оригинала духтаган баъд духтошам фасонай астару мағзиву ҳамаш оригинал марамат дар кортон бошад дар мағозаи Тоҷи Нисо ҳозир акция рафтестай. Ина чанд қай пахта дора ино 8 килои пахта дора. Ина диден 2800 сомонаш 2500 сомон шудагиай комплекти тайёр 2500 гулша бинен чӣ хушрӯвай 2500 да ина метавонен ки аз анамин королевский вишивко комплекти фасон харидорӣ кунен. Ёш чи инам ё 2800 будай ҳозир 2500 сомон шудагиай. Марҳамат ина чанд намуд доранд метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд бо лиштошкати беҳад хушрӯвай. Ана баъд нигоҳ кунен инаям 2800 сомона 2500 шудагиай. Ина 2300 сомон 2300 буд 2300 сомон шудагиай бо лиштошонкати. Ана ин моделам диден 2600 буд ҳозир 2300 сомон кардагиан. Бо лиштошам бинен чӣ хушрӯ духтагиай. Инам хел шолшолои фасон доранд. Марҳамат курпачаҳои тайёри пахтадор дар кортон боша дар мағозаи Тоҷи Нисо акция рафтестай. Ина дидена 2800 сомон 2500 сомон шуд 2600 сомона 2300 сомон шудагиай. Бозори Корвон тарафи пажарка марамат тарафи пажарка сеюм дарвоза. Ҳамин сеюм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен дасти чап мегарден широки рядай. Плакачон астай Тоҷи Нисо мағозаи рақами 8 доставка доранд. Омада наметонен нависен доставкатон мекунанд.